ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Гуркча Нақшакаш мебошед ва мо дар бозии GTA San Andreas бозӣ мекунем. Дӯстони азиз, агар шумо ба ин канал меҳмон бошед, албатта ба канали мо обуна шавед ва лайка зер карданашам фаромӯш насозед. Дӯстони азиз, имрӯз мо дар шаҳри Лас Вентурас саргузашти Карла чӣ хел мегузарад ин сафар тамошо мекунем ва якҷоя мебинем. Дӯстони азиз, хайр, погнали набошад. дӯстони азиз, бачаҳое ки ё ягон мардакчаҳое ки бисёр шӯхӣ карда мошинаи фурра пурра камаз ҳай карда беспорядка мекунанд, албатта ки аз Карл чӣ мегӯяд, аз Карл тарбиявӣ, ягон ахлоқи тарбиявӣ гирифтанашон мумкин. Мисол ба мисол, ана ҳамин бачаҳо аз барои вайрон кардани қоидаи ҳаракати роҳ бисёр ҳозир аз Карл тарбия мегиранд. Дӯстони азиз, албатта ки инҳо ҳамошон беақл шудагианд ва дар кӯча чӣ хел қоидаи ҳаракати роҳ буданашон намефаҳманд. Аз ҳамин сабаб Карл ҳамошона тарбия месозад ва албатта ки баъди тарбия сохтан, яъне ки биtta сеташа уҷа тарбия ва кашида мемонем, чунки шаҳранда беспредело бисёр шуда набрафтанаш дар кор, шаҳр тинчиданаш дар кор, дар ин шаҳр ҳама айкар тарсиданаш дар кор ва оғози якуми миссия мекунем. Дӯстони азиз, якуми миссия чӣ боша, ҳозир ҳамроҳи якдигар мебинем. Хайр, погнали. дӯстони азиз, запрет гуфтагии миссияя оғоз кардем. Короче, миссияи номаш запрет будааст. Ана акнун оғози миссияи запрет. Отправляйтесь в замок дьявола, что находится в пустине, гуфта навест, аммо ман тоқубаша хондам ба успед накардам, но все равно нуги завонаманда бед, чунки чашмом кати ман уже давно хонда шудагӣ будам ва завонам даҷе баъди гум шудани ҳарфҳоям уже гуфта тавонист. Яъне ки агар шумо дар ҳамин бозӣ карда бошед, агар ёки бозӣ карсао дошед, ба воситаи шумо ба любой мошин равед мешавад замок дьявол гуфтаги ҷова. Ман ҳозир ба велосипед меравам, чунки сабабаш Карл слишком фарбе шудагӣ аз сабаби як рӯзги нормава барои Карла кашидан, яъне ки як рӯзги хароб кардан. Ман бисёр велосипеди ҳаракат месозонам ва албатта ки Карл ба рӯзҳои наздик хароб мешавад ва худаш ба мебиёяд. Агар мо Карла меъёр ба накашем, ҳаракат насозонем, бисёр ин инфаркт шуданаш мумкин. Чунки дӯстони азиз, даҷе сабол додан мумкин, чӣ хел инфаркт, ин телефона бозиш ку, телефонанда наход ки инфаркт шавад, ин тва компютер бид мегуфтанд мумкин. Аммо дӯстон, як чиза фаромӯш насозед, албатта ки инфаркт мешавад, чунки ин телефонанда 3 гигабайт ҷои телефона медизад, яъне ки 2 гигабайту 700 мегабайт ҷо уже зайнит мешавад, туи аз 7, яъне ки. Короче, замок дьявол гуфтаги ҷова Карл расида омад ва якта одами неизвестни гуфт ки ҳаминҷава снайпер мондагӣ. Гуфт, короче гуфт, ҳамун снайпери гранатометский снайпера гирифта ба баландӣ рав гуфт. Короче, вай баландинда, короче, ту ба бор медоя, бора қабул карда гирифта, мова оварда медиҳӣ гуфт. дӯстон, чӣ хеле ки мебинед, ана ҳамин баландӣ мебошад ва ҳамин баландива баромада мо якта метикача доданамо дар кор. Якта метика метиҳем вертолёт, сабабе ки моя ёфта тонад. Метикая додем вертолёт, сабабаш ки айдир дида, значит ҳаминҷане Карл будааст, гуфта бора оварда доданаш дар кор. Уже вертолёт ба мо наздик шуда омад соз. Постой, чёрт, пилот пароход. Их видиш там. Короче, инҷа якта проблемача шуда мунд гуфт ва душмано зеркада омадиянд гуфт. Короче, душманоя ҳамаша ёнаша бар вас кеш кусос. Короче, нашед бинед, сука, уже аякташ халос шудем мо. Инҷана ба фикрам битти дига, ҳай ҳозир кани ҳо простой автомата мегирем. Дуюмашам тайёр, уже дуюмаша гранатомет мезанем. Все, тамом. Якта ударанда уже гранатомети задем ва индагоша автоматики ҷониша барода тайёр. Все, тамом дӯстони азиз, вертолёт успед накард бора ба Карл додан ба ва вертолёт решид кард ки хулоса карда гуфт ки ман, короче гуфт, ягонта саҳроа мепартом, гуфт бора омада ай ҳамҷа гир, ман метка мепартом гуфт.
возьмите контрабанду. Короче, гуфт рафта гиргусос. Мана акнун Карл рафта гирифтанаш дар кор. Пеш аз рафта гирифтан мана ҳамҷада грантамет даст. Грантаметро мегирем. ва дӯстон азиз ана ҳамҷада ки чӣ қарор дорад, чӣ боша ҳамаша сабират карда мегирем, чунки ҳамаш мо ба дар кори чиз. Блин, полиция зеркада омад. Дӯстон азиз, полиция аст. Полиция халос шудан дар кор. Якум дараҷа полиция халос шудан дар кор. Ма тамом ай полиция халос шудем. Ва мешавам и всё. Дӯстон азиз, ма ты блядь чего омадӣ? Нави мошини кафеда мекунам. Полицейам зеркада омаду, накун чӣ шад кафеда бошад. Ман шуд. Так мекусе ки уже шакаташа биладам ва ҷонаша осмон ба нигоҳ карда паро мекард. Дӯстон азиз, албатта ки инҷа ҷанг карда штар бефоида. Ози полиция вертолети зеркада биёбад. Блин! Хеле ки мебинед дӯстон уже вазъият бениҳоят вазнишда рафтааст, чунки уже сета звёздочка дига уже вертолети ҳуҷум ба сар мекунад. Гап аз ҳамин сабаб теста рафта дора мегирем ва обратно дора ба ҷояш супорем. Хеле ки диси мо уже картанда як ризги дига раҳ мондааст. Ҳозир мо расида мебиёем. Омада гирифтем ва доставка контрабандный товар ва убежище гуфтааст. Дӯстони азиз, албатта ки бори ай ҳаминҷа гирифтагита ба ҷои точка бирда парто гуфтааст. Дӯстон, аз ҳамин сабаб Карл валасетчаша гасташа зеркада бирафтааст. дӯстони азиз, хотиррасон мекунам як бори дигар, шумо агар дар ҳамин канал меҳмон бошед, албатта ки ба канали мо обуна шуда лайка зер кунед. Касоне ки ба канали мо давно подписация шудагиянд, яъне ки обуна шудагиянд, канали моро подписка кардиянд. Дӯстони азиз, ҳамаошонба раҳмати калон ва ҳаракат мекунем видеоҳои замонавитар карда гирифта бозам ба шумо расондам. ма всё тамом. Амалат ҳамин биноид шумо мана кафон. Короче, бора ҳамҷа меспердем. Дӯстони азиз, мо уже бора спердем. Миссия пройдена. $1000 уже карти кароба гузаронда шуд. Дӯстони азиз, хеле ки мебинед уже полиция мо кати кордор нест, чунки сабабаш уже Карл ҳамаша ҷобаҷо кард. Уже бор сперда шуд. Уже Карланда ягонта борба дахлдор чизаш нест.